Сабти овоз аз студияи Шаҳром Медиа. МС Зиёд қатраи ашки боронӣ ба ёди ки хай азоб кашем, хай дард кашем, худат фикр кӣ, худат фикр кӣ. дард меҷиқай дурун ишқ мара сарте суратҳои якҷоя таги сояра дарте дига намехом на ишқе на ягон хотирата фарқимон рӯзои пеша ба рӯзои ҳозирата мери тез зиёд шидай неки нисбати сум баҳонаё чатка даимати хела шидай дур падруд асалима гарчанде дардовара аднашени мауту оқибат бо марговара ваш гуфтама мурдум мебини таги хоку дили сӯзонаш ки чашмон рехта дадруни гуробум нахости ишқ хераки да ту зара накад фойда ғайри гап шинав шидани модарат шидай монда чақадар дора тоқат кади айрӯи ман медонум чақа сахтира дидум айрӯи ту медони ё не чӣ ба як бор напурсиди ки ман чӣ ба мехонум чӣ ба сахтира мебинем ҳарду сухта гирьёне гарбу сӯзум оташти сабаб гориш меҳрам буд гап назадим коре кади мададгориш феълет буд метонисти гардоним бугӯй раҳат ҳастай хато накарди и кора барқас нигоҳ накарди қафо гарбу сӯзум оташти сабаб гориш меҳрам буд гап назадим коре карди мададгориш феълет буд метонисти гардоним бугӯй раҳат ҳастай хато накарди и кора барқас нигоҳ накарди қафо мегуфти хати дига дихта гап назан намефорам гарчанде овора оғӯш кунум оғӯш шуд мефорам медонам гирди ту да пасал кам несте хушрӯчаи будон гирди мадам дихта кам нест барои дурӯзаи хин накади ҷои маҳалиш намешаед беақл ту бояд духтаре мешиди ба ту мекардам фахр сабр ҳаёти мара киштай то ҳозирам намехом на дарди азоб на ҳами ошиқира мумкин ё худо бухоҳа овозум раса да гӯшуд мумкину чен дига кас да дилҷо шава фаромӯш шуд созум ай пайи ҳаёти деринаи худ бишам гарчанде месӯзум медонам об мешам ҳамчу шам лек бидон ишқи ҳақиқим ту будӣ монди ҳавас гира хостум ки омада зиндагим фақат маҳвас гарбу сӯзум оташти сабаб гориш меҳрам буд гап назадим коре кади мададгориш феълет буд метонисти гардоним бугӯй раҳат ҳастай хато накарди и кора барқас нигоҳ накарди қафо гарбу сӯзум оташти сабаб гориш меҳрам буд гап назадим коре карди мададгориш феълет буд метонисти гардоним бугӯй раҳат ҳастай хато накарди и кора барқас нигоҳ накарди қафо